салом арз мекунам ба бинандаи азизи радиои озодӣ. умедворам ки рӯзои истироҳатро хуб шурӯъ карда бошед ва ҳоло бо диққат моро тамошо доред. шаълои гулхоҷа ҳастам ва ҳозирам ки ба саҳми шумо чанд хабари муҳимро аз тоҷикистон бирасонам ки то ин лаҳза дар сомонаи мо www.ozodi.org гузошта шудааст, вале бо кадом сабаби шумо то ба ҳол ин хабарҳоро нахондаед. ва мутаассифона чанд хабаре ки ҳоло мехоҳам ман барои шумо бигӯям марбут ба ҳукмҳои додгоҳӣ ва содир шудани чанд ҷиноят аст ва шурӯъ мекунам аз он ки додситони шаҳри душанбе нисбат ба бобоҷон Ширинови 33 сола бо моддаи 104 қисми 2 яъне куштор бо бераҳмии махсус парвандаи ҷиноӣ боз кардааст. бобоҷон Ширинов писари Раҷабалӣ Ширинов собиқ муовини раиси оҷонсии мубориза бо фасоди Тоҷикистон ба куштори ҳамсари собиқаш муттаҳам аст. як манбаъ дар додситони шаҳри душанбе рӯзи 8 июн гуфт ки бобоҷон Ширинов дар пурсишҳои ибтидоӣ ба анҷом додани ин куштор эътироф кардааст, аммо ба таъкид гуфтааст ки надонист чӣ тавр ин амалро содир кардааст. гуфтааст ки бисёр дар ҳолати бади равонӣ қарор дошт ва рафтору амалҳои худро идора кардан наметавонист. зимнан дар боздошти бобоҷон Ширинов падараш Раҷабалӣ Ширинов ба мақомот кӯмак кардааст. ӯ гуфтааст ҳар ҷазое ки қонун дар нисбат ба писараш муносиб мебинад қабул мекунад. бояд бигӯям ки бобоҷон Ширинов баъди куштори ҳамсараш Моҳира Ятим ва дар рӯзи 6 июн бо зарби 11 корд аз ҷои ҳодиса фирор карда буд ва ӯро ахиран мақомоти интизом дар ҳудуди шаҳри Душанбе боздошт карда. хабари дигари ман марбут ба шаҳри Хуҷанд аст. дар он ҷо муҳокимаи Хайрулло Мирсаидов, хабарнигор ва раҳбари пешини гурӯҳи КВН дар Тоҷикистон шурӯъ шуд. муфаттишон ӯро ба сходкониҳои исрофкорӣ, сохтакорӣ ва дидаву дониста расонидани хабари бардурӯғ муттаҳам мекунанд. Хайрулло Мирсаидов дар оғози мурофиа гуфтааст ки иттиҳоми паҳн кардани маълумоти бардурӯғ беасос аст, вале аз рӯи ду моддаи дигар худро қисман гунаҳгор медонад. Мирсаидов гуфт ки кори ӯ ба ҳайси раҳбари КВН Тоҷикистон баъд аз он ба маҳкама кашида шуд ки соли гузашта Олим Зоидзода раҳбари собиқи раёсати ҷавонон ва варзишу сайёҳии суғд аз ӯ ба маблағи $1000 амрикоӣ ришват талаб кард. ва Хайрулло Мирсаидов 8 ноябр дар муроҷиатномаи ба унвони раиси ҷумҳур ин қазияро расонаӣ кард. Мирсаидов дар аввал бар асоси 4 моддаи кодекси ҷиноии Тоҷикистон аз ҷумла барангехтани кинаву адовати миллӣ ва мазҳабӣ муттаҳам буд, аммо рӯзи 21 майи имсол додситонӣ гуфт ки тафтишот ин моддаро бинобар сабаби исбот нашудан аз парвандаи Хайрулло Мирсаидов берун кард. ва тавре гуфта мешавад ҳоло муҳри махфӣ аз парвандаи Хайрулло Мирсаидов бардошта шудааст ва вакилони дифоъ умедворанд ки зерҳимояашон бегуноҳиаш собит мешавад ва ӯ аз ҳабс раҳо хоҳад гашт. ва як хабари дигаро ки ман мехоҳам ба саҳми шумо бирасонам марбут ба ҳамкорони мо аз радиои Озодӣ аст. додгоҳи ноҳияи Фирдавсӣ ду ҷавони тоҷикро барои таҳқир ва таъқиби ду хабарнигори мо ҷазо дод. додгоҳ Зафар Хоҷаеви 27 сола ва Фирӯз Набиеви 25 соларо ба он гунаҳгор донист ки ҳангоми кор ба ду хабарнигори радиои Озодӣ бесабаб дарафтода ва онҳоро дашномҳои қабеҳ дода. дар ҳукмҳои додгоҳ ки рӯзи 6 апрел содир шудааст ва онҳоро имрӯз дар ихтиёри радиои Озодӣ гузоштан омадааст ки дар амали ҳарду ҷавон майдаобошӣ яъне дашном додан дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, ба таври таҳқиромез дарафтодан ба одамон, ҳамчунин содир намудани кирдорҳои ба ин монанд ки тардиботи ҷамъиятӣ ва осудагии одамонро халалдор мекунад дида мешавад. хуб барои ин рафтор додгоҳи ноҳияи Фирдавсӣ ба Зафар Хоҷаев сокини Душанбе ва Фирӯз Набиев сокини ноҳияи Фархор амр додааст ки аввали 400 сомонӣ ва дуввуми 500 сомонӣ ҷарима супоранд. Аҳмад Бобозода додраси парванда ба радиои Озодӣ гуфт ки ҳарду ҷавон ҳангоми мурофиа гуфтанд ки намедонистанд ки Нисо Расулова ва Маҳастӣ Дустмурод хабарнигор ҳастанд ва барои сабти телефонбозор омаданд. бояд барои шумо бигӯям ки ҳодисаи мазкур рӯзи 25 феврали имсол дар шаҳри Душанбе рух дод. ҳангоми сабти гузориш дар бораи фурӯши ғайриқонунии телефонҳо дар як гӯшаи Душанбе, хабарнигорони радиои Озодӣ ҳангоми ки мехостанд наворбардорӣ кунанд, Зафар Хоҷаев ва Фирӯз Набиев ба онҳо ба як наве ҳамла карданд. баъди бозору тарк кардани хабарнигорони радиои Озодӣ ҳарду нафар ба мошини нишаста ва таксии Нисо Расуловаро ҳамроҳ бо Маҳастии Дустмурод таъқиб карда дар пеши роҳи онҳоро гирифтанд ва бе ягон асос ҷанҷол бардошта хабарнигорони моро дашномҳои қабеҳ доданд.
و خبر آخری که میخواهم برای شما بگویم درباره آن است که بازم وزارت کارهای داخلی تاجیکستان مردی را بازداشت کرد که گویا با عکس و صدای زنانه در شبکه‌های اجتماعی جوانان را فریب میکرده است. مقامات وزارت روز 8 ایون به رادیو آزادی گفتند که این ساکن 29 ساله نویه کوشانیان ولایت ختلان در شبکه‌های اجتماعی با نام سابینا چیچنکا صحیفه باز کرده جوانان را با هدف دریافت پول فریب میکرده است. این مرد پس از شکایت دو جوان بازداشت شد و طریق یک برنامه اینترنتی که برای شناسایی پیش بینی شده است با جوانان آشنا شده برایشان وعده واخوری از نزدیک رو میداده است. از این میان به گفته مقامات دو جوان به دام او افتاده، یک تلفن موبیلی با ارزش 1300 سومانی و دومی تلفن آیفونش را که 3000 سومانی ارزش داشته است از دست دادند. به گفته مقامات این حادثه بیانگری سودالوی برخی جوانان تاجیک است که حتی بدون تشخیص شخصیت و صاحبان صحیفه‌های ساخته در شبکه‌های اجتماعی باور میکنند. خلاصه بینندگان عزیز شما نیز هوشیار باشید به هنگام استفاده از شبکه‌های اجتماعی و خبرهای رادیو آزادی را در وبسایت رادیو آزادی و همینگونه در آزادی ویدیو که کانال مخصوص ما است پیگیری کنید. ما شما رو روز دوشنبه با خبرهای تازه انتظار هستیم و اگر تا اون وقت شما باز خبر و گزارش‌های جالب رو پیدا کردید و که نواری دارید که میخواهید به ما برسونید پس با ما تماس بگیرید. سراغ ما و همچنین رقم‌های تلفنی که میتونید با ما در تماس باشید میتونید در سامانه ما www.azadi.org پیدا کنید.